тамошобинони азиз, мухлисон ва дӯстдорони футболи меҳан, садои моро аз шаҳри Турсунзода, аз варзишгоҳи Далко Арена мешунавед ки инҷо рақобати мавқуфмондаи даври даҳуми лигаи олии Тоҷикистон миёни дастаҳои Регар Тадаз ва Истарафшан баргузор мегардад. Сабаби мавқуф гузоштани ин бозӣ албатта иштироки Регар Тадаз дар бозии плей-оффи мусобиқаи ҷоми даъвати конфедератсияи футболи Осиё ки онро бо барор муваффақона бо сари баланд гузашт ва рохат ба марҳилаи гурӯҳӣ ин мусобиқа ба даст овард бошгоҳи Регар Тадаз ва имсол соли дуюм пай ҳам дар ин мусобиқаи қоравӣ иштирок мекунад. бозии имрӯзаро студии дуварон бо сардории Бахтиёр Комилов ҳакаме мекунанд, дар канорҳо кор мекунанд Сормон Аҳмадзода ва Тоҳири Баҳром. Довари чорум бошад довари фифа Насрулло Кабиров аст. инчунин масъули вар Зуҳал Хуҷаназарова аст ва аввал ё худ ёвари вар Хусрави Сидиқзод. ҳаятҳои дастаро ба шумо маърифӣ менамоем. шурӯъ мекунем аз Регар Тадаз, мизбони ин дидор, дарвозабон рақами 38 Такам аст. Дифогарон 44 Жозеф Феумба, 27 Далер Имомназаров, 29 Ндонго Фоезачарие ва 18 бошад Абдулло Шарипов. Ним муҳофизатгарон 88 Абдураҳмон Нозимов дар марказ бозӣ мекунад. Аз тарафи чап рақами 7 Азизбек Ҳаитов, аз тарафи рост рақами 13 Нозим Бобоҷонов, наздиктар ба хатти ҳуҷум рақами 6 Франк Алан Кингуэ, 20 дар хатти муҳофиза Озодбек Панҷиев ва ҳамлавари марказӣ рақами 99 Мболо Ҷозеф Мануэл аст. Сармураббии дастаи Регар Тадаз Алишер Тухтаев. Истарафшан имрӯз бо чунин ҳайат майдондорӣ мекунад. дарвозабон рақами 16 Аклесо Франсуа аст. дифогарон рақами 8 аслан барои чӣ дифогар қайд шудааст, дар ҳоле ки Шаҳбон Наимов нимуҳофизатгар аст. Бар сурат дар сурат маҷлис дифогар омадааст. мо аз рӯи протоколи дидор муаррифӣ мекунем бозингаронро. рақами 8 Шаҳбон Наимов, рақами 14 Абдуҷалил Маназаров, рақами 2 Асадбек Зиёзода, рақами 12 Неҷи Эбука, хатти ним муҳофиза 88 дар марказ Алишер Мирзоев, рақами 77 Саид Чобозоров, 9 Ҷаҳонгир Сафаров, 11 аввалин маротиба дар ҳайати Истарафшан ба майдон ворид мешавад пас аз гузариш Бахтиёр Зарипов, рақами 5 Шаҳзод Иноятов ва рақами 10 бошад Банту Мзвакале. мураббии калони даста имрӯз дар минтақаи техникӣ қарор мегирад Бахтиёр Абдураҳмонов. бозиро барои шумо шаҳр медиҳам меҳровари кишвар ва дод умуман доди дарвозабони Регар Тадаз такам хело баланд баромад. зимни фишоровари шад ки қоидаи бозиам вай дошта бошад. мураббии калони дастаи Истарафшан аст Бахтиёр Абдураҳмонов. дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем дар нороҳи такрорӣ. бениҳоят хавфнок инҷо ҷаиш кард Ҷаҳонгир Сафаров. аслан сармураббии дастаи Истарафшан Нумон Ҳасанов аст. аммо дар минтақаи техникӣ имрӯз ӯ нест. чанд бозӣ пешу корти сурх гирифта буд дар ҳафти рақобат. шояд ки аз ҳисоби муҳлатнокӣ ё худ салби салоҳият дар чанд рақобат иштирок карда наметавонад. фикр мекунам сабаб маҳз ҳамин аст ки дар минтақаи техникӣ қарор надорад Нумон Ҳасанов. Регар Тадаз бори аввал дар чандин солҳо дар пойгаи чемпионӣ иштирок дорад. агар мо ба ҷадвали
умумии мусобиқаи лигаи олӣ назар кунем, пас дидан мумкин аст ки феълан дар зинаи дуюм истад Регартадас бо касби 30 имтиёз, аммо як бозӣ дар захира дошт, ҳамин бозӣ захиравӣ аст. барои ҳамин амал ва барои ҳамин ҷайш бозингари истарафшан ягон муҷозот намегирифта бошад. хуб ки расиш ва бархурди ҷиддӣ нашуд. ман боварӣ мебарам ки ин амале аст ки метавонистанд доварон корти сух бидиҳанд. иноятов мубориза мебарад бо Озодбек Панҷиев. Зарипов дар мавқеи лавари марказӣ бозӣ мекунад. Бахтиёр Зарипов аз бошгоҳи Эсхата пайваст ба Истарафшан. Регар бозиҳояшро бисёр устувор, назаррас ва зебо гузаронда истодааст. аз ҳама муҳим ки натиҷа онҳо доранд. гарчанд ки дар ҷоми Тоҷикистон онҳо мағлуб шуданд дар марҳилаи шакниҳоӣ аз дасти Эсхата, аммо дар чемпионат дар лигаи олӣ онҳо бобарор ҳунарнамоӣ доранд. дар бозии охирашон тавонистанд ки осон боваринок 3-0 Парвозро шикаст бидиҳанд. 2 автогол шуд Диловар Шарифзода ва Табрез Мирзовалиев ва дар дақиқаи 89 ҷокери дастаи Регартадас, нафаре ки ҳар дафъа пас аз баромаданаш ба майдон гол зада истодааст, Амирҷон Сафаров голи сеюми дастаи худро ба сама расонид. пеш аз он Регартадас бозӣ муқобили Мазия дошт, Мазияи Малдив ва он ҷо ҳисоби 3-0 ба қайд гирифта шуд. Озодбек Панҷиев, Шерзод Маҳамадиев ва Амирҷон Сафаров як голи ба номи худ сабт карданд. ин натиҷа имкон дод ки дастаи Регартадас рохат ба даст биёрад ба марҳилаи гурӯҳи Челленҷ лиг ба истилоҳ ё худ мусобиқаи лигаи даъвати конфедератсияи футболи Осиё ки аз рӯи зина мусобиқаи сеюми осиёӣ ба ҳисоб меравад. Истарафшан бошад, вазъаш чандон хуб нест. даста дар ҳамин мавсим ягон пирӯзӣ ба даст наовардааст, 5 мусови ва 8 бохтааст. ҳоло ҳам фурсат аст барои амаро ислоҳ кардан, аммо натиҷа додан дар кор аст. натиҷа нишондан дар кор аст. ҳатто дар бозиҳое ки рақибони сахт ҳастанд зидди онҳо бояд ки кӯшиш кунанд ки имтиёз соҳиб шаванд. Музвакали аз тарафи рости майдон, Зарипов кушода мешавад дар дохили ҷаримагоҳ. Партоп на чандон хуб иҷро гардид. Панҷиев иштирокчии даври 4 ниҳоии ҷоми Тоҷикистон буд Истарафшан, аммо онҳо аз дасти Сардор мағлуб шуданд ва тарки мусобиқа карданд. умеди зиёд дошт роҳбарият маҳз аз ҷоми Тоҷикистон ки рақибон он қадар сахт набуданд, ки дастаҳои зинаҳои болоии ҷадвали Тоҷикистон набуд. Сардор бисёр бозии зебо дорад, аммо дастаи ҷавон аст. Истарафшан натавонист онҳоро шикаст бидиҳад. Абдулло Шарипов махсус барои конфедератсияи футболи Осиё Регартадас бозигарони нав ҷалб кард. хориҷе ки мо мебинем ҳамаашон бозингарони ҷадиди даста ҳастанд, яъне бозингароне ки ба тозагӣ ба даста пайвастанд. аз ҷумла Донгоф Фое, Асомо Мболо, ва инчунин Франк Алан. партоб ба ҷаримагоҳ бармегардад Клесо. аз кӯшиши дуюмаш тӯбро маҳкам гирифт. Клесо Франсуа
6 бозингарони регартада аз феълан дар рӯйхати васеи мунтахаби тоҷикистон қарор доранд ки метавонанд шомил шаванд ба тими миллӣ барои бозиҳои рафиқонаи дар пеш истода. Ин абдусамад мелик муродов аст, фаридун давлатов, абдулло шарипов, нозим бобоҷонов, азизбек ҳаитов ва далер имомназаров. ростӣ ба назари шахсии банда як нафари дигар низ арзанда аст ки дар ин рӯйхат бошад. муҳлати тӯлонӣ аст ки бозии устувор нишон медиҳад ин футболбоз, аммо мо ягон маротиба ро дар ҳайати тими миллӣ намебинем. соли гузашта дар рӯйхати васе буд. ин абдураҳмон нозимов аст, муҳофизатгари марказии регартада аст. имсол бисёр бозиаш хуб аст, медурахшад. бозисози асосии регартада аз маъзамин футболбоз аст. бозингарони хориҷӣ истарафшан он қадар хуб ба назар намерасанд. чанд рақобате ки мушоҳида мекунем, шояд андак техникаи хубтар бантомуз вакали дошта бошад, аммо неҷа ва дигар бозингаронаш ба назари шахсан ман барои дастае ки дар лигаи олӣ ҳунарнамоӣ мекунанд ҷавобгӯ нестанд. хода бозӣ вайрон гардид муқобили бахтиёр зарипов. сайчо бозоров, звакале, асадбек зиёзода, абҷалил маназаров, пас ба сайчо бозоров. муҳим аст ба регартада аст ки дар ҳамин бозӣ имтиёз аз даст надиҳад, то ки ба садри ҷадвали лигаи олӣ барояд. маназаров, мзвакали, мзвакали маълум аст ки бо туп хуб кор карда метавонад, аммо суръат умуман надорад. вале бозингаре ки дар канори майдон ҳунарнамоӣ мекунад, ба назарам бояд ки суръат бошад. абдулло шарипов, Ndongo Zachariye, Takam, Feumba, қариб аст ки ба хатогӣ родианд дифоъгарони регартада аст. Далер Имомназаров паси нагузашт аз Буканнеҷи. Такам ишора мекунад ба ҳамдастааш дифоъгари марказӣ ки пештар бозӣ кард, аммо бо маъз Ndongo Foe ба нафари наздиктарин бозӣ кард. Такам чуне ки гуфтам, гарчанд ки Шаъбон Наимов дар сурат маҷлис ҳамчун дифоъгар қайд шудааст, аммо бибинед дар кадом мавқеъ истодааасту аниқу дифоъгар нест, ним муҳофизатгари канорӣ аст. Буканнеҷи
аз бозингар Регартадаст топ аз майдон берун шуд. охирин маротиба Истарафшан Регартадазро соли 2022 тавонист аз мағлуб кунад. пас аз он пай ҳам Регартадаз се имтиёзӣ ба даст овардааст дар бозиҳо муқобили Истарафшан. تعداد مخلصان در ورزشگاه چندان زیاد نیست. در حالی که رگر اصلا دسته سری مخلص است. منظرف اکلتو فرانسوا به مقصد توپ رو دور میزند. شاهزاده نیاتف foydalanan klub bu yo'lda. Vale buda است. Va sadoy barxurd ham baromad rosti. Сачо Бузоров парту иҷро хоҳад кард. партоп пас аз расиши дифогари Регартадаз дарвозамон такам осон тӯбро мегирад. ҳеҷ хавфу хатаре набуд дар ин ҳамла. такам Нозим Бобоҷонов партоп ба канори чапи майдон. Азизбек Ҳаитов як партоби Ҳаитов нони дарк накард ки ҳолосагонаш бояд дар куҷо истанд ва калон тараф пас иҷро кунад. ду нафар якягора фишор меоранд ба Маназаров. Асадбек Панҷиев хуб мубориза бурд ва тӯбро соҳиб шуд. Шарипов Озодбек ба марказ бозӣ мекунад. Нозим Бобоҷонов пас ба ҷаримагоҳ, аммо тӯб ба Азизбек Ҳаитов намерасад. Ҳаитов аз канори чап озод шуд дар тарафи рости майдон. Канор холӣ монд барои Далер Имомназаров. Ҳаитов тӯб дар майдон аст. зарбаи Ҳаитов ба Маназаров бармехӯрад. тӯб ва аз майдон берун мешавад. зарбаи кунҷӣ кор мекунад Регартадаз. партоп ба ҷаримагоҳ. Аглесо Франсуа бори нок тӯбро мегирад. Сафаров партоби хато сӯи Бахтиёр Зарипов. Бахтиёр Зарипов дар ҳайати эс хата имсол умуман бозигари асосӣ набуд. барои ҳамин аз даста рафт. соли гузашта дар эсхата буд, пеш аз он дар Равшан. дар Равшани Зафаробод инчунин ҳунарнамоӣ кардааст. ёд дошта бошед буд чунин даста дар лигаи олии Тоҷикистон. аслан худро муаррифӣ маҳз дар ҳайати Равшани Зафаробод карда буд ин футболбоз.
Шарипов. Зиёда кунту буруйдура карда историясиga картадас. Абдурахмон Озимов. паси пинҳони аз пушти бозигарони рақиб мехост иҷро кунад. Легионериро картадас, аммо муваффақ нашуд. Франк Алан Кингуэ. дар ҳамаи кунҷи навбатӣ партои баланд ба ҷаримагоҳ меафтад бозигари картадас ва фикр мекунам ки ин асос нест барои таъин кардани пеналти. Агар қоидавайронкунӣ ҳам гарчанд нест, шояд ки каме мубориза байни бозигарон буд. маҷбур ҳастанд табибони дастаи регартаз ба майдон бароянд. чун муборизаи Маназаров бо боло Мануэл буд. Асадбек Зиёзода. дар бозии охирини Сарафшан зиёд танқид мешуд Шаҳзод Иноятов ки дар бозии муқобили ҳосилот дар мавқеи дифоъгари канори чап ҳунарнамоӣ карда буд. умуман боздошта натавонист. ҳамлавари ҳосилотро тариқи канори зиёд ҳуҷумро гузаштанд ва пас аз рақобат он як назаре ки доштем ба шабакаҳои иҷтимоӣ ба гурӯҳи мухлисони Сарафшон маълум шуд ки норозӣ ҳастанд аз бозии Шаҳзод Иноятов. 20 дақиқаи бозӣ пушти сар мешавад. ҳоло мусовӣ аст бе гол. партоб ба хати ҳуҷум. офсайд нест? набуд? На, ниҳоят офсайд ба хат гирифта мешавад. он қадар хуб бозӣ надорад Сарафшан дар хати ҳамла. Бахтиёр Зарипов аз умраи бозингароне аст ки бо суръат аст, ба ӯ фазои холӣ дар кор аст барои фирор шудан. Регар тазз бошад чунин холигиҳоро намедиҳад. Шаҳбон Наимов. Шаҳбон мегузарад аз Ҳаитов. ҳала инҷо бошад қоидаро кунас аз тарафи Шаҳзод Иноятов. аз рӯи ҳисоби назариявӣ Сарафшон 100% ҳоло имконияти раҳоӣ аз тарки лигаи олӣ дорад. бо 5 имтиёз онҳо дар зинаи охирин қарор доранд. албатта
Сардор 10 имтиёз дорад. Парвоз бошад 12. хуш эсхатау вахшу равшан ва барқшие ки 14 холӣ доранд, онҳоро байнобанд намегирем. дуртар ҳастанд аз истарафшан. эҳтимолан муборизаи асосӣ бо Сардор мешавад. Сафаров дар бозии муқобили ҳосилот 2 гол ба самар расонид. бозӣ 5 бар 2 хотима ёфт. Алишер Мирзоев пас ба канорости майдон, он низ бозингари нави даста аст. Шаҳбон Наимов, Фартиба Садбаланд, Зарипов, Сафаров пас ба марказ, Иноятов, зарбаи сахт аммо ноанид. Наимов хода бозӣ вайрон мекунад. Шаҳбон Нозим паси зебо иҷро мекард. Фурсат барои Регартада, зарба ва гол. оли бозӣ кард Нозим Бобоҷонов, саҳми калон гузошт дар ин гол ва боло Мануэл Ҷозеф ҳисоби бозиро мекушояд. ورده متوجه بشیم راستی باید با ما هجوم رو از مرحله اولش نشون دادن، نه اینکه مرحله جنبستیش رو از پس یکی از نیمه میدانی خود رگارتادا از بود. این جنبستی هجوم است. سرشویش با مغازی کی بود اون نفری که پسی دراز رو اجرا کرد؟ به نظرم که عبدالرحمن نظیمов بود، اما هنرنمای نظیم باباجانov بنیاد زیبا بود. دو نفر رو به خود جلب کرد، بعدم با پشتی پا پاس داد و بولو مانوئل تنو باید خطا نمیکرد از موقعی 100% خلاص. حیطف نظیم پارتوبیو عبدالرحمن ضربه عبدالرحمن نظیمов پورا خط دفاع رو خالی بود بازیگر طرفشان، اما ضربه او از کنار دروازه گذشت. Safarov Asadbek Ziyozada Saycho Bozorov Partoba kanori chap Zaripov
Zaripov талаб доранд аз Бахтиёр Зарипов ҳам мисалон ки бедор шавад қадар хуб бозӣ надорад рости тӯб гум карда истода аз зиёд ин футболбоз Маназаров Ҳаитов тӯбрабоию аммо дуртар рафт тӯб бо якчанд бозингарони Регартадас дар як ҳаят ҳунарнамоӣ кардааст Бахтиёр Зарипов бо Азбек Ҳаитов бо Нозим Бобоҷонов инчунин бо Сорбон Ғиёсов аммо Сорбон имрӯз дар ҳайати асосӣ нест боло мубориза мебарад ва Маназаров тӯбро зада ба аут равон мекунад. Асадбек турро дар майдони гузошта натавонист. Норафканҳо дар варзишгоҳи Талко Арена гирёв мешаванд. Эбукан Неджи Иноятов Звакали бисёр хуб тӯбро қабул кард. Бантом Звакали Сафаров зиёд тӯбро қабида наметавонист Рафшан, ҳамин камбудии даста аст. Бобоҷонов аксҳуҷуми барқосои Регартадас аммо дар фарҷом Абдурамон Озимов партоби ноаниқ иҷро кард. Звакали Бантум мавқеи худро гум мекунад. Бисёр осон маркази майдонро убур менамояд Регартадас. ҳеҷ мушкиле надорад дар ин кор. Ҳаитов Абдулло Шарипов ки
пешрафт вақт шуда нашуд барои тӯбро қабул кардан. аз ҷониби Алишер Тухтаев сарзаниш шуд. Бобоҷонов бо чунин тӯбронӣ албатта хаста мекунанд бозигарони Сарафшанро футболбозони Регартадас. бояд гуфт ки дар доираи лигаи олӣ Регартадас Истиқлолро шикаст дод 1-0. Зарипов ба назар бояд ки иваз карда шавад, ҳатто қисми дуюмро набояд интизор шуд. нарафта истодаст бозиаш, тайёр нест. маълум аст ки тайёр нест. дар ҳати Сарафшан якчанд бозигарони тоҷик буданд ки ба дастаҳои дигар рафтанд. аз ҷумла Фатоҳ Худойдодзода ки хуб шурӯъ кард мавсимро дар ҳати Сарафшан, аммо баъдан бозиаш сустар шуд. Ҳайдар Сатторов дифоъгар кам бозӣ мекард. ба ниҳоят ба дастаи бахш рафтанд ҳардумҳо. Музваккали партоб ба ҷаримагоҳ сӯи Шаҳбон Наимов, аммо ноаниқ. Озодбек Панҷиев Нозим Бобоҷонов Ҳаитовро бо пас дарёфт. Ҳаитов фирош натавонист аз Эбука Нмеча. ҳоло ҳам тӯб дар ихтиёри бозигарои Регартадас мемонад. ирсоли Далери Бумназаров ба канори чап. Асадбек Музваккали Банту Музваккали. агар хато накунам ин аввалин бозингар аз кишвари Африқои Ҷанубӣ аст дар таърихи чемпионати Тоҷикистон. Маназаров ягон зарба аз тарафи бозингарони Истарафшан, ҳоло ҷониби дарвозаи такам набуд. Иноятов партоб сӯи Шаҳбон Наимов. медонед чӣ гуна як бозӣ дорад Истарафшан? футболи тасодуфӣ менамояд. ягон хел нақшаи муайян, тактикаи мушаххас нишонида намешавад.
Кушкар эсо аз тарафшан прессинг кунад дар наздикии ҷаримагоҳи Нарагартад аст. Нозимов Абдулло Шарипов андак болонтар агар ин партоб мерафт фикр мекунам боло Мануэл тӯбро метавонист қабул карда як бар барояд. Асадбек Ҷозода, Маназаров, боз ҳам исол тарафи Шаҳбон, Маназаров, Звакали, тӯбро аз аст медиҳад банту Звакали бо прессинг бо фишор наздик буд ки мусоиб шавад. Назим Бобоҷонов Маназаров Сайчо Бузоров Алишер Мирзоев ин бозингаре аст ки аз дастаҳои медиалигаи Россия ба Истарафшан омад. Назим Бобоҷонов қоидаи бозиро вайрон кард муқобили Маназаров. Аклесо Франсуа, Сафаров ишора менамоянд ҳама сагони худро ки озод шаванд. ҳеҷ кас незар ин мавқеъ ва Абдураҳмон Нозимов зуд тӯбро пешравон мекунад сӯи Азизбек Ҳаитов. номзади асосӣ барои васл шудан дар ҳайати Истарафшан гуфтам Бахтиёр Зарипов аст. Панҷиев офсайд нест. Ҳаитов пас ба марказ. Панҷиев ҳеҷ кас набуд. Бояд тӯбро коркард намуда бадан зарба мезад ё бо пои чап мезад. Партоби дароз сӯи Мзвакали банту
ки ба ӯ кӯмак мекард. гузариши хуби банту муваkkali партов ба ҷаримагоҳ бояд мавқеи дурустро ишғол мекард. Зарипов мефаҳмиданд бо якдигар ки кӣ дар куҷо бояд истад. ва қоидаи бозиро вайрон мекард Ҳаитов муқобили Лука Неҷи. партовиса Чобозоров ноаниқ аз ҳама топ мегузарад. Абдулло Шарипов Маназаров ҷо медиҳад ба Лука Неҷи ки кушода шаваду партов маҳкам карда шуд аз тарафи Азизбек Ҳаитов. Неҷи боз як партоби дигар, зарба бо сар аз сӯи Бахтиёр Зарипов. мушкил аст аз ин мавқеъ бо сар гол задан. сонияи охирини вақтиёси қисми аввал албатта довар Бахтиёр Комилов хоҳад ягон дақиқа зам кард. мушкил аст прессинг Зарипов аммо ӯ танҳо аст. 3 дақиқа илова карда мешавад. ягон варианти пасдӣ надорад Асадбек. ҳама маҳкам ҳастанд. ягон нафар дар наздикии озод набуд ва дар ниҳоят ба иштибор дод. Абдулло Шарипов Фае дуру бармегардад ба дарвозабон Такам Бобоҷонов Маназаров саддироҳӣ шуд ва зарбаи кунҷӣ кор мекунад. Бар сурат регартадааст. на аут будааст, на яки зарбаи кунҷӣ. Звакали, Сафаров. Дар замин хобида тӯбро қапидан мумкин нест албатта. Панҷиев аз як нафар гузашт, аз нафари дуюм пасо марказ Абдураҳмон Озимов.
Hayitov партов ба ҷаримаго хело баланд аммо ноаниқ. чӣ ишора мекунад довар? боло зимин бурзи осеб бардоштааст. ҳамин тариқ қисми аввали вохӯриро гардад аз вайс тарафшан 1-0 ба фоидаи мизбонон ба анҷом мерасад. голи ягонаро боло ба самар расонид. 15 дақиқа танаффус тамоша кунед. аз бассон бармегардем ва хоҳем дид ки тарафшан дар нимаи дуюм метавонад натиҷаро баробар карда ё не.
тамошобинони азиз идома медиҳем гузариши мустақими худро аз бозии мавқифмонди давраи даҳуми лиги олии тоҷикистон ин даставои регар тадас ва истарафшан ҳисоб 1-0 аст ба фоидаи мизбонон голи ягонаро боло ба сама расонид ва дар ин даставои ягон тағйирот нест.
یک بار دیگر بازیگران رو در میدان به شما معرفی کنیم. رگارت از دروازه‌بان تکم است. دیفوگران جوزف اوبا، دلر ایمام نظرف، دانگافوه و عبدالله شریپов. نیم افزودگران عبدالرحمن نوزیمов، азизбек ҳаитов, нозим бобоҷонов, франк аланкингуе, озодбек панҷиев ва ҳамлавари марказӣ боло мануэл ҷозеф. сармураббии даста алишер тухтаев. истарафшан дарвозабон аклесо франсуа аст. бозигарони майдон шаҳбон наимов, абдуҷалил маназаров, асадбек зиёзода, эбукан неҷи, алишер мирзоев, саидшоҳ бозоров, ҷаҳонгир сафаров, бахтиёр зарипов, шаҳзод иноятов ва банту музвакали. озодбек панҷиев метпартови ҷо мекунад. ҳаитов тугро мегузорад. анихаташ кӯшиши гузоштан барои зарбазанӣ ба франк аланкингуе буд, аммо чандон дақиқ бозӣ накард ҳаитов. дар хатти ҳуҷум бисёр заиф буд истарафшан. дар қисми аввал ягон имконият созмон надод. регартадаз низ танҳо як имконияти дигари голзанӣ дошт ба ғайр аз худи гол. ҳаитов туро дуртар сар дод. сафаров бояд кӯшиш кард имрӯз ҳадақал як имтиёзро соҳиб шавад. дастаи тарафшон барояшон муҳим аст ҳар як имтиёз. ҳама мухлисон аз ин тарафи варзишгоҳ қарор доранд, аз ҳамон тарафе ки таҷҳизотҳои наворбардорӣ ҷойгир шуданд. барои ҳамин тарафи муқобил ки холӣ аст, чунон менамояд ки гӯё дар варзишгоҳ одам нест, аммо дар асл мухлисон ҳузур доранд. бахтиёр зарипов хатобозӣ кард ва азизбек ҳаитов бо суръати баланд пешҳаракат мекунад. ҳаитов абдурахмон нозимов зарбаи ӯ. батон хуб расида натавонид шаҳбон наимов. имрӯз рости бозӣ ӯ низ он қадар назаррас нест дар бозиҳои дигар, чӣ муқобили сардор, чӣ муқобили ҳосилот. бозӣ сифатан хубтар дошт ин бозингар. банту музвакали бояд пеш пас медод. бахтиёр зарипов ҳатман фирор мешуд. абдурахмон нозимов, ҳаитов бояд ин
توپро ارسال میکرد به کنار مقابل. اونجا خالی بود. مانتوموس وکالی سراسی مامور پاس میدهد. نوزیموف نزدیکتر شده می شود سوی دیفوگران تا که همه را شروع نماید. پنجیف از اوت را بازی مدرد. نوزیموف بوجانوف آزاد می شود از تعقیب رقیب. نوزیموف بوجانوف هيتف فومبا عبد الرحمن نوزیموف نه خواست که آنک بیشتر پارتوفتا از سرعت فرار شد اما موفق نگردید در این عمل کرد. آخرین دسته که از شابون نایموف اولی بازی میکرد. پاس در کلاس با ظریفوف پاس هست. ظریفوف بختیار برای چی پاس دادنی است؟ شهزاد اینویتوف نفهمم. خواست آخرین دسته که امتیاز گرفته است از رگارد تاداز. این اسخط است. بانها مساوی دو بار دو بازی کردند و تنها یک باخت دارد در این موسم باشگاه مذکور از دست استقلال در آغاز موسم. ما از اسخطه توانسته است امتیاز تواند از رگارد از ویلا بر این در جمهوری تاجیکستان بر رگارد پیروز گردید. تصور کنید 7 بازی پای هم می شود که سلسله پیروزی های رگارد از دوام می‌یابد. کلوب مرکزی ورزش شرطیش را دوباره یک شکست دادند. بعداً در بازی سوپر جام استقلال را دوباره یک مغلوب کردند. 3 بازی پای هم پیروزی در لیگ عالی بود بر سردار، روشن و استقلال. بعداً پیروزی بر مزیه و در دوری گذشته باشد بر پرواز.
Panjiyev pas ба дохили ҷаримагоҳ. зарба ва гол. Озодбек Panjiyev гол мезанад. як ҳамлаи бисёр сода бе ягон пасҳои ғайриоддӣ ва дар он нуқта мегузарад Panjiyev бо зарбаи қавии худ 2-0. оли зарбаро зад Озодбек Panjiyev. боло паси головар дод. бо нуги ангуштонаш ба ту расид Франсуа Аклесо дарвозабони истарафшон, аммо барои баргардонии зарба кифоя набуд. эҳтимолан Бахтиёр Зарипов. иваз карда мешавад. Амирҷон Раҳимов ба бозӣ медарад ба ҷои Бахтиёр Зарипов. дар офсайд қарор доштааст Озодбек Panjiyev. Ebukadneji. Шаҳзод Иноятов ба замин афтодааст. дар ҳайати захиравии Истарафшан боз қарор доранд Юнус Исматуллоев, Абдуқаҳҳор Қодиров, Искандар Орипов, Шуҳрат Нурматов, Абдуллае Дукуре ва Бобур Қосимов. Бантомуз Вакали. Ой-ой-ой. аз байни пойҳои Шаҳзод Иноятов топ мегузарад. агар иштибоҳ накунам, Шаҳзод Иноятов собиқ футзалбоз аст. аз футзал ба футбол омадааст. одатан дар кишвари мо ки академияҳои футзал нест, аз футбол ба футзал мегузаранд. خود بازی بیرون شود. قبل جهانگیر سفارف. بسیار زیبا. فریب داد فرانک آلان کینگویرو. هایتف. Panjiyev, як зарбаи дигарию. бояд гуфт ки дар бозии муқобили Мазия низ Panjiyev гол зада буд дар плей-оффи мусобиқаи Challenge League. Сафаров партоб сӯи Бантомуз Вакали.
Мзвакали дар дохили ҷаримагоҳ аз зарба задан дар кор. Мзвакали бармегардонад такам. ана ин ҳамлаи Равшан хуб буд. инҷо ҳамаш дуруст бозигузорӣ карда шуд. худи Мзвакали сараввал пас дод ба Сафаров бошад паси ҳавоӣ иҷро кард ва Банту Мзвакали ба мавқеи зарбазанӣ баромад. мутаассифона ба мо коргардон ҳамлаҳоро аз марҳилаи шурӯъшавиаш нишона дода истодаанд. чанд дафъа аст ки чунин ҳолат рух дада истодааст. иштибоҳи бозингарони Равшан ва ин корти зард ҳадди аққал аст. ками кам корти зард ба Асадбек Зозуда. не ин корти зард аст. медонед барои чӣ ман мефаҳмонам. агар касе фикр кунад ки корти сурх бояд бошад, чанд критерия барои корти сурх аст дар чунин қоидавайронкуниҳо. аз ҳама аввалаш масофату дарвоза. критерияи дуюм наздик будани дигар бозингарони дифоъкунанда ба туп. мебинед ки аз маркази майдон оло то пеши дарвозабон доидан дар кор буд. ду нафари дигар наздик буданд. барои ҳамин корти сурх бо назардошти ин омилҳо нишонда намешавад. агар Мзвакали рафту гол мезад, Равшан метавонист ки боз талошҳои бештар кунад барои ҳисобро баробар кардан. аз 2-0 ба ҷой ёфтан каме мушкилтар мегардад. Назаров Банту Мзвакали тубравоию Сафаров қоидавайронкуние нест. тубравои хуби Асадбек Зозуда инҷо пешдастӣ кард. боз ба иштибоҳ омаданд. бозигарони Равшан шуд гуфтам як проблемаи асосияшон аст ки тупро зиёд қабида наметавонанд. аз 4 пас ҷод аллакай як хатогӣ мешавад. Ebukannejji umuman parto binoanid. дар сурати пирӯзӣ Регар Тадас базни аввали ҷадвали лигаи олӣ мебарояд. Азбек Ҳайтов аз майдон гирифта мешавад. ва инчунин аз майдон гирифта мешавад ҳамловар Боло Мануэл Ҷозеф. ба ҷои онҳо Амирҷон Сафаров ва Шерзод Маҳамадиев ба майдон ворид мешаванд. хатти ҳуҷумро устувор мекунанд Шерзод Маҳамадиев ва Амирҷон Сафаров. яке аз номзадҳо аст барои беҳтарин бозигар шудан Боло, зеро ки ҳам гол зад, ҳам партоби головар анҷом дод дар ин дидор.
аммо паси Нозимов буд аз ҳад зебо. Sherzod Muhammadiyev. İşte bu bozingaro Regar. аз бори тамоми легионерҳое ки дар розанаи тобистона гирифта асиста рафшанд танҳо метавонам Банту Музваккалиро қайд кунем ки нисбатан бозии хубтар дорад. Он ҳам сахт хуб не нисбатан. шояд дастгирӣ ба он намерасад барои бозӣ беҳтар кардан. Панҷиев Амирҷон Сафаров дар муборизаи китф ба китф аз по меафтад. Спроси у них, где мяч, блядь? Сидят, блядь. Ҷонгир Сафаров. Феумба. партоби хуб, офсайд нест. офсайд будааст. офсайд будааст ва Озодбек Панҷиев осеб мебардорад. Бо по пари дарвозабон Аклесо Франсуа. умуман барои чӣ Иноятов дар марказ гузошта мешавад? Ростинашро ман нафаҳмидастам. бозигузорӣ хуб надорад ин футболбоз. пасҳояш он қадар бобарор нестанд. ҳанам инҷо Банту Музваккали тубро соҳиб мешавад. пас ба Сафаров, аммо дар вазъияти мушкил мегузорад Ҷаҳонгир Сафаровро Банту Музваккали, зеро ки пас ҷое рафт ки ду нафар бозингарони Регар истодаанду, пас дақиқан ҳамун мавқеъ меравад. пойдаваронкунӣ нест. Музваккали кушода мешавад. Пас ба тарафи Музваккали иҷро гардид. Музваккали дохили ҷаримагоҳ ба тӯб бозӣ кард. футболбози Регар Тадас бехато. бисёр ҳолати хавфнок буд. биёед бибинем. аз мутаассифона аз ин мавқеъ мушоҳида намешавад дақиқ ки қоидавайронкунӣ буд ё не. аз ягон тарафи дигар агар имконият мешуд мо ҳамин ҳолатро медидем, чунки аз ҳамин мавқеъ пушти Абдураҳмон Нозимов ҷои ҳодисаро маҳкам карда буд. ба ҳар сурат бовар мекунем Бахтиёр Комилов наздик истода буд, аморо хуб дида истода буд. ба илова бар ин вар низ аст. инҷо бошад дақиқан
қоидавайронкунӣ аст. ба дарвозаи ҳосилот 2 гол зада буд Истарафшон, аммо он 2 гол фарқ мекунад. Як гол аз соби иштибоҳи дифоъгарон буд, голи дуюм бошад дар ҳоле зада шуд ки ҳисоб аллакай 5-1 буд ва бозигарони ҳосилот ба худ иҷозати фориғболӣ медоданд. Регартадас бошад, дар хатти дифоъ устувор бозӣ мекунад. иҷозат дода шуд ба Асадбек Зӯзода ки зарба занад. Акнун аксон ҳуҷуми Регартадас. Иноятов, Шаҳбон Наимов, Эбуканнеҷи бо як ҳаракат наздик буд ки Далер Имомазаровро фиреб бидод. Аллакай рӯ се нафара гирд карданд ва табиист ки аз се нафар гузашта наметавонад. Бозӣ давом дорад. Шаҳбон Наимов, гузариши зебои Шаҳбон Наимов. Пас ба марказ. Сафаров барвақттар қарр баровардан дар кор буд. Ба Сафаров тӯбро гум кард. Мантомуз Вакали, рости маҳорати инфироди ҳамин бозингар ман аҳсан хонданӣ ҳастам. бо тӯб бениҳоят хуб ва дақиқ кор мекунад. бале ман гуфтам якчанд паҳлӯи заифтари ӯро ки суръатокӣ нест, чолокӣ надорад дар ҳаракатҳояш, аммо ҳама дигар паҳлӯи бозиаш хуб ҳастанд. Шаҳзод Иноятов. имрӯз фикр мекунам ки аз ҷониби мухлисон бисёр сарзаниш мешавад ин бозингар. бозиаш футболӣ нест. маро дуруст фаҳмед тамошобини азиз. ҳар касе ки ҳам футболу ҳам футзал бозӣ карданд дарк мекунанд ки мавқеъгирӣ, пасдиҳӣ, тарзи кушодашавӣ дар футбол тамоман дигар аст. Шаҳбон Наимов. доим Наимов зимни қабули тӯб мехоҳад ки як нафар рақибро гузарад. аз миёни бозингарони нави Регартадас инчунин мехоҳам алоҳида Франк Алан Кингуеро низ қайд кардам. бозингари ниммуфизатгари такягоҳие ки феълан буд. бисёр устувор бозӣ мекунад. ду дифоъгар акнун ба майдон хоҳанд даромад. Бахтиёр Қаландаров ва Сорбон Ғиёсов ва инчунин Ако Асомо. аз майдон гирифта мешавад Абдулло Шарипов ва инчунин Донго Фое. нафари сеюм бошад дақиқ дифоъгари марказӣ аст. нафаре ки мо феълан муаррифӣ кардем, Ако Асомо омодагӣ мед барои баромадан ба майдон. ин ҳамон футболбозе аст ки зиёд муаррифӣ карданаш. воқеан ҳам собиқ бозингари мунтахаби Камерун аст. ӯ таҷрибаи бозӣ кардан дар ҳайати тими миллии Камерунро дорад ва дар якчанд бозии аввалаш пас аз пайваст шудан ба Регартадас аллакай як партоби головар анҷом дод ва партоби головари дар бозии бисёр ҳам муҳим буд. дар бозии муқобили Истиқлол маҳз паси головари ӯ буд. Ако Асомо
Музвакали боз як фурсат пайдо мешавад барои Истарафшан. Пас барвақттар додан дар кор аст. Меафтад бозингари Истарафшан. ҳамон камбудие ки мо пештарам қайд кардем. дар фарҷоми ҳар як ҳамла баъзе аз бозингарон худхоҳӣ мекунанду паси сари вақтӣ намедиҳанд. Шаҳбон Наимов аз Суакомо бибинед чӣ гуна сад мегузорад ба Шаҳбон Наимов. имкон намедиҳад ки ҳаракатҳои худро давом бидиҳад. Сурбон Ғиёсов дар дохили ҷаримагоҳ тол ба барнахестааст Ҷаҳонгир Сафаров бозингари Истарафшан. дигар мутаваҷҷеҳ мегардем. ман фикр мекунам сабаби ба по барнахестан ин аст ки таваҷҷӯҳи доварро ба худ ҷалб кунад ки унҷо қоидавайронкунӣ буд. Абдураҳмон Нозимов дифоъ карда истода буд ва агар имконият мешуд мо як маротибаи дигар наворҳои сусткардашударо медидем, шояд дақиқтар метавонистем ки бигӯем ки воқеан расиш буд ё не. Сурбон Ғиёсов пас аз омадан барои гартадаз аз дастаи Равшан тавонист ки мавқеи хосаи худро пайдо кард. Бале дар баъзе аз бозиҳо буданд иштибоҳҳояш, аммо дар умум футболи устувор нишон медиҳад. ҳоло ҷавон аст. агар бо ҳамин тартиб бозии худро давом диҳад, аз эҳтимол дур нест ки оянда ба тими миллӣ ҳам ҷалб шавад. аз Суакомо аз пои Эбукан Неҷи то аз майдон берун мешавад. Кингуе Имомназаров хотиррасон мекунам ки 6 нафар феълан аз дастаи регартадаз дар рӯйхати васеи мунтахаби Тоҷикистон қарор дорад. Акомо бисёр бозигари моҳир аст. Акомо Иноятов Шерзод Муҳаммадиев беқоидавайрон ки тӯбро мегирад аз Асадбек Зиёзода. Зиёзода бояд эҳтиёткор бошад. корти зар дораду бисёр зебо фирор мешавад Нозим Бобоҷонов. Нозим паси ӯ бартараф карда мешавад. рафту Истарафшан ҳисобро баробар карда натавонад. барои дастаи мазкур ин сеюмин бохт пайҳам мешавад. охирин маротиба онҳо имтиёз дар дидор муқобили Парвоз ба даст оварда буданд ки мусови 1-1 бозӣ карданд. дар даври қаблӣ аз Хуҷанд 2-0 шикаст хӯрданд. Чӣ гуна зарбаи қавӣ аз масофаи дур Шерзод Муҳаммадиев дар кард. ба назарам Шерзод низ ки дарвозабони Истарафшан он қадар боваринок нест, он қадар ҳунараш низ баланд нест. ва барои ҳамин санҷид дар футбол мегӯянд ки санҷидан дар кор аз дарвозабонро ва аз масофаи дур. зарбаи оле зад. дирӯз дар ҷоми Тоҷикистон мо дар бозии Равшану Хуҷанд шоҳиди голҳои бениҳоят зебо гаштем. Даврон Нергашев ва Ҳусейн Нурматов голҳои аз масофаи дур заданд. ин замон хати дифоъро меқапанд бозингарони Регартадаз. барвақтар бояд пас диҳад Абдураҳмон Нозимов. Акомо партоби Акомо зарба ва 3-0. ҷокери воқеӣ аст Амирҷон Сафаров. ҳар бозӣ дар нимаи дуюм ба майдон ворид мешавад, ҳар бозӣ гол мезанад. бозӣ муқобили Парвоз дақиқаи 83 гол Амирҷон Сафаров.
بازی مقابل استرافشان دقیقه 80 گل امیرجان سفرов. و اینچنین بازی مقابل مزیه دقیقه 92 گل امیرجان سفرов. باید گفت که این سیوم بازی پای هم است که امیرجان سفرов گل با ثمر میرساند. و پرتاب گل‌آور را اکا اساما اجرا کرد. من گفتم که این بازیگر بسیار ماهر است. در بازی مقابل استقلال نیز پرتاب گل‌آور انجام داده بود. و ماز گل امیرجان سفرов در بازی مقابل روشن پیروزی رگارتاداز رو تامین کرد. بله گل بحثناک بود. بله گلی بود که بعداً بنابر به خط گرفتن آن داوران دیدار مجازات گرفتند. اما گپ سر این است که گل امیرجان سفرов حسابیده شد. در ورزشگاه اعلام کرده میشود که طبق اطلاع رسمی 2050 نفر مخلص حضور دارند. عادتا در تالکو آرینا در بازی‌های خانگی رگارتاداز تعداد مخلصان بیشتر است. امروز کمتر آمدند. هشتم پیروزی رگارتاداز پیهم در تمام مسابقه ها. اما اگر در این میان ما جام رو به نوبت گیریم، البته یک بازی بود که آنها پیروزی به دست آورده نتوانستند. بازی با اسقاط. پاسی بنیاد خوب با بانتو مزوکالی. بانتو اشتباه و گل. نهایت یک گل میزند استرافشان و آن را میرزویف به هدف رسانید. علیشیر میرزویف سابق بازیگر اسکا خباروفس گفتیم که فوتبالی که در ملی لیگ روسیه نیز هنرنمایی کرده است و در مسابقه های پایانی روسیه. سراول بانتو مزوکالی ضربه میزند برمیگرداند تکم و ضربه ایلاوگی را دقیق اجرا نماید علیشیر میرزویف. علیشیر میرزویف میتوانست که در اولی موسم با یکی از باشگاه‌های تاجیکستان پیوندد، اما گفت و شنیدها با برار به انجام نرسیدند و در قسمت دوم موسم این بازیگر را جلب کرد از استرافشان. اکامو پاس به امیرجان سفرов. بازیگر باید گفت که در استرافشان عوض کرده شد. شهبان نعیمов از میدان گرفته شد. با جای او عبدالله دوکوره با بازی در آمد. امام لازارف دلیر امام لازارف نیز امسال یک گلی بسیار مهم دارد در دربی شهر ترسونزوده در رقابت مقابل سردار. باز گل یگانه دلیر امام لازارف پیروزی دست را تامین کرد. موقع خالی موندن بازیگر استرافشان. پرتاب به جریمه‌گاه. یک گل دیگر نشد. نازیم باباجانوف فرصتی بهترین داشت اما درست ضربه را اجرا کرده نتوانست. پرتاب را عبدالرحمن نازیمов اجرا کرد. ایدئالی بود. جهانگیر سفرов پاس به کنار چپ میدان. بانتو مزوکالی واقعا در میدان بهترین بازیگر استرافشان معظم این فوتبال باز است. بانتو مزوکالی
вақте ки дастгирӣ аз ҷониби дигар бозингарон нест, мушкил аст бозии беҳтарини худро нишон додан. дар бози зидди сардор дар ҷоми тоҷикистон абдуллаи Дукуре дар ҳайати асосӣ бозӣ карда буд, аммо бисёр заиф. маълум аст ки ҷисман он қадар омода набуд. Дукуре пайдоиро куним ба қайд мегирад Бахтиёр Комилов. зуд бозигузорӣ мекунад Шаҳзоди Иноятов. Алишер Мирзоев. Иноятов! Зарбаи воқеан хуб мустақим ҷониби дарвоза. Аммо чандон хатарнок не, чун туп рост тарафи дарвозабон рафт. Иноятов. фирор мешавад Иноятов. Боз зарба мезанаду! аммо боз такам бармегардонад. беҳтар бозӣ карда истодааст Иноятов дар фарҷоми дидор. рафту як голи дигар занад Исарафшан. дақиқаҳои охири бозӣ бисёр ҷолиб хоҳанд буд. Талер Имомназаров. Акомо. Бобоҷонов. Талер Имомназаров. байни ҳам ҳал карда наметавонад ки дифоъгар тӯбро ба роҳи дарвозабон. Зиёзода. Звакали. Алишер Мирзоев. Кингуэ. ва аз фишори Исарафшан мебарад Регартадас. бозии навбатии худро Регартадас ва Истарафшан бо дастаҳои вахш ва ҳосилот мегузаронанд дар даври навбатӣ. 29 август Истарафшан дар меҳмонӣ бо вахш бозӣ мекунад. бисёр бозии вазнин. Амирҷон Сафаров бе офсайд тӯбро қабул карда. офсайд будааст. Регартадас бошад. бозӣ бениҳоят мушкил дорад муқобили ҳосилот дар ноҳияи Фархор. бозии марказӣ давр мешавад. дидори
регартадас ва ҳосилот ва фикр мекунам ки мухлисони зиёдеро ҷалб хоҳад кард. На танҳо мухлисони ҳардастон, балки мухлисони бетараф низ бо хоҳиши зиёд ин бозиро тамошо хоҳанд кард. чор дақиқа илова карда мешавад ба вақти асосии рақобат. бо ин пирӯзӣ регартадас дар 14 дидор касби 33 имтиёз мекард ва 2 имтиёз акнун бештар дорад аз Истиқлол. ҳосилот 28 хол дорад, яъне ки 5 имтиёз бартарӣ бар ҳосилот акнун ба даст меорад регартадас ва 2 имтиёз бартарӣ бар Истиқлол. дигар дастаҳо сахт тақиб монданд, онҳоро мо ҷудо мекунем ба гурӯҳи дигар. ин як гурӯҳи калонтарине аст. КМВА 21 имтиёз, Хуҷанд 20 имтиёз, Равшан, Барқчӣ, Вахш 18 имтиёзӣ. Назаров, Иноятов, Сафаров бояд баръакс сӯи туп ҳаракат кунад, ин ки аз туп бақиб рафтан гирад. Эбукан Неҷи, Сайчо Бузоров, пас ба Маназаров, баъдан Зиёзода. бешти бурод мегирад Сайчо Бузоров ва ҳамлаи навбатии регартадас. Маҳамадиев зарбаи ӯро бармегардад Сайчо Бузоров. бозиҳои регартадас дар ҷоми даъвати конфедератсияи футболи осиё моҳи октябр баргузор мешавад. дастаи Гоаз дар гурӯҳ Қатсия ва аз меёни ҳар се дастаҳое ки дар як гурӯҳ бо регартадас ҳастанд, Қатсияро метавонем қайд кунем. Қатсия аз Кувайт аст, Гоа аз Ҳиндустон ва Фортис аз Бангладеш. Алишер Мирзоев, Иноятов, Кингуем. пирӯзӣ навбати регартадас ба мухлисонаш муборак бошад. боз як бозии хуби сифатан дар иҷрои бозингарони ин даста. партоб ба марказ, Эбукан Неҷи бармегардонад ин партобро. Сафаров, офсайд нест, пасдан дар кор аст. Дукуре, чаро пас намедиҳад Дукуре? Музвакали имконоти хуб буд барои Равшан барои задани голи дигар. тамом, садо шуда ки вақтиёр комил фаъол мешавад ва бо ҳисоби 3-1 регартадас пирӯзӣ ба даст меорад. ин пирӯзӣ имконат медиҳад ки даста ба садри ҷадвал барояд. инҷо байни ҳам Шерзод Маҳамадиев ва Абдурахмон Нозимов чизе баҳсу мунозира карда истоданд, аммо чӣ лозим вақте ки даста пирӯз гардид. тамошобини азиз, дар ҳаминҷо гузориши мустақими мо аз талқоаренаи шаҳри Турсунзода хотима меёбад. неҳровари кишвар будам ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос. сеҳатманду пирӯз бошед. хайр.
Barça, مثل کاتالونیا.